Ҳамада салом алейкум дӯстон, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. Давом метиҳем барномаҳоро мувофиқи дархостҳои шумо дар бораи ҷанги Эрону Исроил. Лекин барномаи имрӯза характери хабарӣ дора, на ин ки таҳлилӣ. Агар ки шумо барномаи таҳлили гузаштаро тамошо кардагӣ набошен, ҳатман даромада тамошо кунед дӯсто. Хеле ҳам муҳима ин ҳами барнома. Ва ҳамчунин ссылкаш дар болои экран ба подсказка мебарояд. Барои чӣ хотир муҳима барномаи таҳлилро тамошо кардан? Чунки дар уҷа ма гуфтагием мақсад хабар ин чизе ҳастае ки як доираи кӯтоҳ дорад. Ҳеҷ вақт чунин андозаи кӯтоҳ қатъи нигоҳ накунед, ҳамеша калон нигоҳ кунед. Хоб, пеш аз оғози барнома мехостум миннатдорӣ ва сипоси хидмат барасонам ба бародарое ки канала сарпарастӣ мекунанд ва дастгирӣ мекунанд тавассути данат. Ин ҳаст Сиёвуш Файзобод, ака дар бораи Эрону Исроил гап нест бародар. Зокир, салом аз номи халқи Помир. Ва алайкум ассалом ва ҳамчунин салом ба халқи Помир. Азимҷон, пешравӣ тахонем ака, саломат бошед дӯсто. Як ҷон ташаккур барои дастгириҳотон. Ва ҳамчунин касе ки мехоҳад канали моро дастгирӣ кунад тавассути данат, ссылкаи данат дар якум комментария духта шудагиай. Шаби гузашта, яъне ки имрӯз 24-ума, агар касе ки надона баромади ҳамин видео, мумкин аст шумо баъдан тамошо кунед. Исроил ва Эрон маслиҳат мекунанд дар бораи анҷом расонидани ҷанг. Ман ҳаракат мекунам бародаро ки қисмҳои таҳлили барномаро гап назанам, чунки ман гуфтам барнома характери хабарӣ дорад, лекин ман дар охири фикрҳои худман албатта ки хуш мекунам, лекин аввалан танҳо хабар, хабарое ки мо дар қисмати таҳлилиш будем дар барномаҳои гузашта ва ин хабарҳоро албатта вақт набуд видео карданда, ҳоло ҳаминро ҷамъбаст кардан накора. Яъне ки чӣ гунае гуфтем маслиҳати байни Эрону Исроил барои анҷом додани ҷанг и пешниҳоди Доналд Трампа. Чӣ гунае шумо медонед? Шахсе ки аввалан худаш зарба зад ба Эрон. Рӯзи гузашта Доналд Трамп мегӯяд ки Эрон бояд ки ҳуҷума бас кунад соати 7 субҳ, Исроил боша соати 7 шом. Барои чӣ чунин фарқият? Муҳимаш дар давом шавад ҳоло. Ва мегӯяд ки агар ҳамин хомӯшӣ риоя карда шавад то соати 7 субҳи рӯзи дигар, яъне ки рӯзи чоршанбе, пас сулҳ баста мешавад. Ва фаромӯш кардан дар кор нестае ки аллакай Доналд Трамп ин ҷанга ҷанги 12 рӯза номид. Яъне ки ин чӣ маъно дорад? Ҷанги 12 рӯза номидан ба хотири оне ки аз вақти ҷанг то имрӯза 12 рӯз гузашт. Лекин 12 рӯза номида шахс бояд дар он ҳолате биномад ки хеле ҳам боварии калон дошта бошад барои анҷоми ӯ ва ё ин ки давом наёфтанаш. Ва бале ки ин гапша хеле ҳам ба боварӣ мегӯяд ки Эрон эълон мекунад баъди 12 соат дар бораи анҷоми ҳуҷум, а Исроил боша баъди 24 соат. Хоб, ман дар аввал гуфтам ки муҳимаш баъдан сар мешавад, ана ҳамин ҷо шая. Барои чӣ хотир Эрон баъди 12 соат, а Исроил боша баъди 24 соат? Яъне ки тоба кардам. Фикр кунед бародаро, агар ки баъди агарам ки, лекин дар инҷа Эрон коре мекунад ки хеле ҳам ҳайроншон мекунад. Агарам ки баъди 12 соат Эрон эълон кард дар бораи анҷоми ҳуҷум, барои чӣ хотир Исроил бояд эълон кунад баъди 24 соат? Яъне ки баъди 12 соати анҷоми ҳуҷум аз тарафи Эрон бо 12 соат дигар вақт дорад Исроил ки ҳуҷум кунад. Пиздец. Яъне ки бародаро, ино як бозиҳои политикӣ ҳастанд ки хоб ман гуфта будам таҳлил намекунем, хубтараш бидорем бародаро барномаи таҳлилро тамошо кунем. Ва бале ки ба фикрам дар ҳамин ҷа Эрон хеле ҳам ғазабӣ мешавад мувофиқи чунин муҳлат мондан ва ҳуҷум накарданаш 10 дақиқа давом мекунад. Яъне ки соати 7:10, чӣ гуна гуфтагӣ буданд, соати 7 бояд ба анҷом расад ҳамла, соати 7:10 Эрон ба шимоли Исроил ҳуҷум мекунад. Ба тамоми Исроил бонги хатар шунавида мешид. Дар Бершева боша дар як бинои баландошёнаҳа мувофиқи хабарҳои дохилии худи Исроил 4 нафар ба ҳалокат мерасад. Ва бағайр аз ин 4 нафари ба ҳалокат расидагӣ, 22 каси дигар ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ мегиранд. Муҳимиш чия бародар дар инҷа? Агар ки шумо бояд дошта бошед, мо дар барномаҳои гузашта дар бораи паноҳгоҳҳои зидди мушакӣ гап задагӣ будем ки дар тақрибан ҳама хонаҳои Исроил чунин ҳаст, бале ки тақрибан ҳамаш ба хотири чӣ ки хонаҳои нав сохтагӣ, хонаҳои пешинашта нест. Яъне ки як ҳуҷрашон махсус сохтагӣ барои ҳифз аз мушакҳо ва 2 каси аз ин 4 нафара бале дар дохили ҳамин паноҳгоҳ мемиранд. Гап дар ие ки муҳим чӣ гуна мушак мерасад. Яъне ки дар натиҷаи ин ҳамла 11 мушак фиристода мешавад ба тарафи Исроил. Вақте хабар метиҳанд ки Эрон бояд эълон кунад аз анҷоми ҳуҷум соати 7, соати 7:10 Эрон бозам мефириста мушакҳои худша ва баъдан мегӯяд ки эълон мекунад аз анҷоми ҳуҷум соати 7:30. Давом метиҳад ҳуҷумша ки соати 7:19 боз дар Исроил бонги хатар шунавида мешавад. Албатта ки хабарҳое ки ман гуфтаистам хеле ҳам навай, давомш то вақти сабти ин барнома баромадагӣ нестай, лекин аз тарафи Исроил мегӯянд, ки дар ин ҳуҷумҳои Эрон ҷавоб метиҳанд ва хеле ҳам ҳамин тарафаш ноҳаққӣ не, тасдиқ мекунад он бозире, ки ман дар барномаи таҳлили гузашта гап задагӣ будам. Ҳаракат мекунем, мегӯм барнома хабарӣ шавад, таҳлил накунем, лекин намемонанд ино. Яъне ки нигоҳ кунем, бародаро, вақте ки муҳлат метиҳанд барои анҷоми ҳуҷум, ҳамин муҳлатҳо гуногунай. Исроилда вақти дуросттар додагиай, ки имкониятш метиҳад, ки бо ҳуҷум кунам, ва чунин кор намегузорад, ки ҷанга ба итмом расонӣ. Барои чӣ хотир наметиҳен вақти як хелда ҳардаш? Мисол, агар ки дар аслам бихоҳем, ки ҳуҷум ба поён раса, як вақти муайян. Ҳоло аз тарафи Исроил гуфтааста, ки дар ҳуҷумҳои Эрон ҷавоб метиҳад, ва агар ки ҷавоб диҳад мувофиқи вақте ки додагиашон, Исроила гунаҳгор карда намешавад. Яъне ки Эрон бояд мувофиқи вақти додагӣ соати 7 анҷом мекард, 7-и субҳ, Исроил боша 7-и шом. 12 соат пас эълон бикунад бояд Эрон, Исроил бошад 24 соат пас бояд эълон бикунад. 12 соат дига вай чӣ мекунад? Чой мехӯрад? Барои чӣ дода намешавад ин кор? Фикр кунда, ду кас ҷанг кардеса, те медурой, бояд ҳамонро халос кунӣ. Як тарафша мегӯӣ, ту наза, ту бест оло наза, и тарафша мегӯӣ, ту 12 соат пас бас задан та. И магар халос кунӣ мешавад? Ва ин корро маҳз Трамп мекунад, шахсе ки сулҳ меорад ба тамоми ҷаҳон, шахсе ки Америкада эълон кард, ки Америкара аз сари нав кишвари бузургтарини ҷаҳон мекунад, ки ними халқ ба зиддиш баромадагиай. Хай, гап мезанӣ, бародаро, дар бораи ино иш дар дуруш пешида рафтан мегира, гап дуроз мешавад. Биёем, дар инҷо таҳлила баст камтар мекунем ва давом метиҳем хабара. Доналд Трамп дар саҳифаи худаш менависад, ки ҳуҷум ба поён расидагиай, илтимос, риоя кунед. Ва бале ки ягон ҷои пинҳониш нестай, шахсое ки барномаи таҳлили гузаштаи маро тамошо кардагӣ бошанд, ягон ҷои пинҳониш нестай, ки ҳамагонда маълум буд, ки Амрико ҳамла мекунад ба Эрон, чунки ҳадафи ӯ душмани Фаластин Исроил. Амрико медонад, оҳ, ман дар Исроил кӯмак кунам бояд, чунки Фаластина бизана. Ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки баъдан мадад, кӯмак лозим мешавад барои Эрона задан, чунки ман набояд Эрона ба дасти худам бизанам. Хабарро малакай дидин, худи Амрико ҳамла мекунад ба Эрон ва дар ҷавоб Эрон ҳамла мекунад ба базаҳои ҳарбии Амрико, ки дар дигар кишварҳои мутаассифона исломӣ қарор доранд. Дар Қатар базаи Ал-Удейд, дар Ироқ бошад базаи Айнал Асад, ҳамчунин ба Кувейт. Ва бале, бародаро, хеле ҳам дарднок ба назар мерасад ҳамин тарафиш, ки фикр кун, аз кишвари ҳамсоя, ки базаи ҳариф қарор дора, тура мезананд, кишваре ки э, биё, хел гап назанем, якбора сарпарод меҷӯшад. Ва баъдан Эрон мегӯяд, ки ҳадафаш ба ин кишварҳо ҳуҷум кардан не, балки қувваҳои амрикоире, ки дар базаи уно қарор дора, задан буд. Ва шумораи мушакҳои эронӣ ба базаҳои Амрико мувофиқи шумораи бомбаҳое ҳаст, ки Амрико ба объектҳои ҳастаии Эрон задагӣ буд. Ҳоло як чизтон мегӯм, ки сабаби ҷӯшидани мағз мешавад, лекин ягон ҷои ҳайрон шиданаш нест аз як тараф, чунки ин корро пешбинӣ карда мешид. На ин ки пешбинӣ ба мақсади оне не, ки ягон илми ғайб доштагӣ не, мақсад аз ҷиҳати таҳлил. Агар ки барномаи таҳлили гузаштаи моро тамошо кардагӣ бошен, пас чунин рафтори ино дар умум ҳамаш ягон ҷои ғайриоддигиш нестай. Мисол, пеш аз ҳуҷумаш Эрон ба Қатар огоҳӣ метиҳад. Хай, фикр мекунӣ, ягон ҷои ин вайш нестай, ҳадафи Эрон Қатар нестай ку. Огоҳӣ кардае, ки осеб набинанд. Лекин ин чиза чӣ мегӯянд, ки як чанд соат пеш огоҳӣ мекунад, як чанд соат пеш зарба задан на танҳо Қатара, балки Амрикора. Биё бигӯяк, яъне ки Қатар агар огоҳӣ карда бошад, хоб, хайм, фикр мекунем, барои мардуми худаш ягон дигар исусашон. Амрикоро огоҳӣ кардан барои чӣ? Як чанд соат пеш огоҳӣ кунӣ, ки ман зарбат мезанам, яъне ки аз баъза чизҳои муҳима бирорен, одамои муҳима бирорен, мо ҳуҷум мекунем. Ҳамин хел. Пас маънои ҳуҷум кардан дар чие? Барои намоишам? Яъне ки бароям, бародаро, ман дар барномаи таҳлили гузашта гуфтагӣ будам, ки ҷанга ҳеҷ вақт дар як доираи кӯтоҳ нигоҳ накунем байни ду кишвар, яъне ки калон нигоҳ кунем, ки дар умум чӣ гап рафтааст. Баъдан Доналд Трамп ҳамчун масхаравӣ ҷавоб метиҳад, ки Эрон дар ҷавоби зарбаҳои мо ҷавоби хеле ҳам заиф дод, ки мо ин корро интизор будем. Албатта, яъне ки ҳуҷумша не, ҳуҷуми заифона дар назар дорад. Ва хеле ҳам хуб мо тонистем, мега, ӯ мушакҳоро бигардонем. 14 мушак сар дода шудагӣ буд, ки 13-таша мо гардондем ва якташа аҳамият надодем, мега. Яъне ки 14та мушак омадеста, иша бизан, уша бизан, иша бизан, мақсадам ПВО. Баъд яке 14-ҳамша нигоҳ мекунам, э уш рафт ку, э мего. Яъне ки, дӯсто, ин масхара. Ва ҳоло суханои Трамп тамом шудагӣ нест, гӯш кунед, ки чӣ мега. Бо ман хурсандам, хабар бутем, ки ягон амрикоӣ осеб дидагӣ нестай, тақрибан ягон зарарам расонида шудагӣ набуд. Ман умедворам, ки дигар бадбинӣ намешава. Ва мехостум раҳмат бугум Эрона, ки пешакӣ моро хабар дод, ки ин хабар ба мо имконият дод, то ки ягон осебу зарар набинем. Акнун мумкин ае, ки дар Эрон ҳамаш хуб шава ва оромиро ба даст биёранд. Ва ман умедворам, ки Исроилам ҳамин корро мекунад, мега Трамп. Ва фаромӯш кардан дар кор нестае, ки Исроилам баъди ҳуҷуми Эрон ба базаҳои амрикоӣ ба Эрон ҳуҷум мекунад дубора. Акнун нигоҳ кунед, ки кор чӣ гуна мешавад, дӯсто. Амрико ҳуҷум мекунад ба нуқтаҳои ҳастаии Эрон, баъдан Эрон хабар метиҳад Амрикора, то ки ягон осеб набина, ягон зарар набина, хуб гардонда бутонанд мушакҳоро. Баъдан мушак мезана ба базаҳо, ки баъди чӣ фикр мекунӣ? Хай, дигар ҷавоб наметиҳанд ба Эрон, чунки Эрон пешакӣ хабар дод ва барои намоиш мушак сар дод. Лекин Исроил баъди ин зарбаҳои ба базаҳои Амрико ба Эрон ҷавоб метиҳад. Манбаъҳои мухолифини Эрон хабар метиҳанд, ки баъди ин ҳамлаи Исроил зиёда аз 700 сарбозони КСИР ба ҳалокат расидагианд. Ва бале, ин хабар хабари официальный ҳукумати Эрон нест ва дар ин бораам ҳукумати Эрон ҳеҷ чиз гуфтагӣ нест, яъне ки тасдиқ ва ё ки рад кардагӣ нестанд. Ва фаромӯш кардан дар кор нестае, ки баъдан фармондаи КСИР як каме хабар метиҳад дар ин бора. Намедонам, ки мумкин и ҳардаш як хабар ҳаст ё ин ки нест, яъне ки дар бораи нобуд кардани яке аз гурӯҳҳои КСИР. Албатта, ки барои бисёриҳо ҷолибае, ки дар умум ҷанг тамом шид ва ё ин ки ҷанги сеюми ҷаҳон оғоз мешавад. Бародаро, ин мавзӯъ мавзӯе ҳастае, ки хеле ҳам дарозае, таҳлилш ба як ҷумлаи кӯтоҳ гуфта намешавад. Ҳатман будуроен, барномаи таҳлилро тамошо кунед, бисёр чизҳоро аз уҷа аз худ мекунед. Ва насиб боша, ман дар оянда як барномаи дигар дорум, маҳз таҳлилӣ, барои ҷавоб гирифтан дар бораи ҷанги сеюми ҷаҳон умуман мешава ё ин ки намешава, чӣ гуна мешава. Албатта, ки инра Аллоҳ худаш медонад. Ба мисли як бародари дига нависондагие, ки ба ҳам метавонад, ки дунё ба охир бираса. Ба охир расидани дунё дар дасти Аллоҳ худшай ва худаш медонад. Мо бандаҳо танҳо мувофиқи далелҳо, мувофиқи таърих метавонем, ки тахминӣ бутонем гуфта, чӣ гап, чӣ гап мешавад, чӣ гап намешавад. Ва ин ҳамаш мувофиқи илми дунявия, мувофиқи математический. Мисол, ин ягон илми ғайб нест, ягон пешгӯӣ нестай. Ҳар як таҳлил метавонад, ки дар як нуқта дигаргун шавад, чунки таҳлил нишон метаҳад нақшара дар умум, а нақша метавонад, ки тағйир биёбад. Мисол, дар ҳолати таҳлиле, ки ман кардам дар видеои пешина, ман онеро нишон додам, ки чӣ мехоҳанд, чӣ мехоҳанд ша бутонӣ гуфта, чӣ мешавад ша 100% гуфта наметавонӣ. Чунки, мисол, кишварҳое, ки мушакҳои ҳастаӣ доранд, дигар кишварҳо фикр мекунанд, ки намезананд, истифода намебаранд. Чӣ мешавад, ки яке бизана як кишвар? Дар ҳолате, ки як кишвар агар ки ҳастаи мушак истифода кунад, тамоми нақшаҳои ҷангӣ дигаргун мешавад. Хуб, бардоро, фикр ҳақиқатно дар комментария бинависен. Ҳамчунин дар якум комментария ссылка барои дастгирӣ кардани канал ва ссылкаи вип канал гузошта шудагиай. Будурен, ҳатман хабар бигирен. Дар вип канал видеоҳои мантиқӣ, видеоҳои зеҳнӣ, видеоҳое, ки чӣ гуна дурӯғгӯ ҳаракат мекунад, ки дурӯғ бигӯяд, чӣ гуна ҳаракат кунед, ки дурӯғгӯтра дурӯғ гуфта натавонад, чӣ гуна дурӯғи ӯро биқапӣ. Ҳамчунин мо барномаҳои криминальный расследованияҳое дорем, ки ман ӯро таҳлил мекунам, чӣ гуна ҳаракат мекунад ҷинояткор дурӯғ кунад ва муфаттиш ҳаракат мекунад, ки дурӯғи ӯро биқапа. Инам хел барномаҳо. Подгузники ӯро иваз кардан чӣ дахолат дорад? Ино крючоканд, ки саволҳое ҳастанд, ки баъдан саволҳои баъдӣ қатъи алоқамандӣ доранд. Барои ин хотир муҳимае, ки ин саволҳоро пешакӣ пурсӣ. Се бор. Ҳамаи ин пурсишҳо саволҳои оддӣ ба назар мерасанд, лекин ино ҳамаш мушкилиҳои хеле ҳам вазмин мешаванд, дӯсто. Баъдан, баъде ки дуюм этапи бозпурсӣ оғоз мешавад, яъне ки маҳз ҳуҷум, ҳуҷуми маҳз суханӣ. Ҳоло агар ки мо тасвир кунем ҳамин бозпурсиро ба мисли як пазла, ва ӯро бояд дар куҷо соз кунӣ? Бояд ки дар болои ягон стол, дар ягон ҷо ҷой мониша. Айни замон тайёр кардани худи ҳамун ҷо рафтестай. Анака вақте ки пазларо рост кардан шурӯъ мешавад, баъд мушкилии ин духтар сар мешавад. Ва гапҳои пешакӣ задагӣ дарди сараш мешавад. Ин гуна видеоҳо, бародаро, дар вип канали ман мегзарад. Ссылка ш дар рӯи экранатон, ҳамин значок харидроен. Агар ки маъқул шуда бошад, ҳатман обуна шавен ва тамошо кардани дигар видеоҳоро аз ҳамин рубрика дар инҷа метавонед тамошо карда. Лайк монданро фаромӯш накунед. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.